Дӯрони азиз, боз як бор дигар ба навор гирам ҳамин вайро, боғи фундукро. Анҷа шинондагӣ будиян. Бинед, симхор дорад, яъне ки аз симхор дарун боғи дигар одам аст, аз симхор ин тараф боғи дигар одам аст. Мана ин фундукҳоро бинед, қатор қатор ино дасти шинондагӣ ҳастанд, ҷӯяк ҷӯяк кардагӣ ҳастанд. Банди фундукҳо 4 ба 4 ҳаст, 4 ба 4 метр аст. Мана ин дарахти фундукро бинед, чӣ хеле бута мезанад. Аз бутааш кадоме аз мо харидорӣ кунад, агар имсол, баъд аз 3-4 сол аз бехаш манон хел буттаҳои бисёр мезанад, канда ҷудо карда боғашро зиёд мекунад. Мана ин фундукпарварӣ дар вилояти Гирасуни Туркия. Алҳамдиёрони азиз, хайр, чӣ тавр нигоҳбинашро мо ба шумо нишон додем. Мана фундук як аз соҳаи сер даромадааст. Метавонед аз мо харидорӣ кунед. Дар паноҳи Худо бошед. Мана ин дарахти фундук. Ҳоли соҳиби фундук барои ман як 10 та чинда овард. Инро аллакай чиндаанд, аллакай чинда ба фурӯш бароварда истодаанд. Хай, чӣ хел мефурӯшанд, ман дар навори гузашта нишон додам, кадом хел када фурӯшед, ки қиматаш баланд бошад. Дар паноҳи Худо бошед.